بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ дар Ақидаи Восития дар ибтидои он гуфта буданд, ки мо Аллоҳ таолоро васф мекунем, чӣ гунае ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло худро васф кардааст ва чӣ гунае ки ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам Аллоҳ таолоро васф кардааст, гуфтанду баъд якчанд оятҳоро ҳамчун мисол зикр карданд, ки дар он оятҳо Аллоҳ таоло худро васф кардааст. Яъне он оятҳое, ки Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ дар Ақидаи Восития зикр карданд, он оятҳо ҳамчун як мисол буд, на ҳамаи оятҳое, ки Аллоҳ таоло худро васф кардааст. Ҳатто Ибнилқайим раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд, ки агар одам тааммул кунад, тафаккур кунад, мебинад, ки Қуръон 100% дар бораи Аллоҳ таоло сухан кардааст. Ҳатто он қиссаҳое, ки масалан қиссаи Абулаҳаба агар хонед дар Қуръон, яъне ҷазои он инсоне, ки Аллоҳ таолоро душманӣ кард, ягона нашуморид, ширк овард, чӣ шуд, ё ин ки қиссаи онҳое, ки гузаштанду муваҳҳид буданд ё мушрик буданд, ҳатто қиссаҳои таърихиам далолат ба тавҳид мекунад. Қуръон аслан дар бораи Аллоҳ таоло сухан мекунад, мегӯяд. Ва ин мисолҳое буд. Баъд Шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ вақте ки оятҳоро гуфта шуданд, гуфтанд, ки касе ки агар Қуръонро тадаббур кунад, тааммул кунад бо мақсади роҳи ростро ёфтан, Аллоҳ таоло ӯро муваффақ мекунад, роҳи ҳақ барояш кушода мешавад, гуфтанд. Ҳамин гуна инсон на ин ки аввал эътиқод кунаду баъд далел ковад. Аввал эътиқод кунад, ки Аллоҳ таоло дар ҳама ҷо ҳаст, дар осмон нест, дар арш нест, гуфта аввал эътиқод кунаду сонӣ ба ҳамин гапаш далел ковӣ кунад. На, аввал Қуръон хонад, тафсир хонад, аввал омӯзад, баъд эътиқод кунад. Бинобар ин гуфтанд, ки кадом инсоне ки Қуръонро тадаббур кунад бо мақсади ҳидоят ёфтан, барои вай роҳи ҳақ баён мегардад, маълум мешавад. Сумма суннату Расулиллаҳ саллаллоҳу алайҳи васалам. Сипас дар суннати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҷустуҷӯ кунад, бубинад, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам Аллоҳ таолоро чӣ гуна васф карданд, барои он ки донотарин халқи Аллоҳ таоло нисбати Аллоҳ таоло ин пайғамбарҳо ҳастанд ва олимтарини пайғамбарҳо ин хотимаи пайғамбарҳо ҳазрати Муҳаммад алайҳи салоту вассалом ҳастанд. Сонӣ ба суннати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам баргардад, гуфтанд. Чуво? Барои он ки суннат туфассирул Қуръана, Қуръонро тафсир мекунад. Тафсир яъне васеъ мекунад, мефаҳмонад ва тубайину баён мекунад, яъне муҷмали Қуръонро баён мекунад. Аллоҳ таоло намоз хон мегӯяд. Намоз чи аст? Чӣ гуна хонем? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам баён карданд, ки вақте ки хостӣ, ки намоз хонӣ, таҳорат кун, чӣ хеле ки Аллоҳ таоло туро амр кардааст, сипас ба қибла рӯй ор, сипас дастонатро баробари гӯшат ё баробари китфат масалан бардор, сипас сано хон, сипас сураи Фотиҳа хон, сипас сура зам кун, сипас масалан рукӯъ кун, дар рукӯъ субҳана роббиял азим гӯ, суббуҳун қуддус роббул малоикати варрӯҳ бигӯ, сони самиа Аллоҳу лиман ҳамида гӯ. Нест инҳо дар Қуръон. Қуръон моро ҳавола ба суннат кард. Ва ма атакум расулу фахудуҳ. Ҳар чизе ки пайғамбар ба назди шумо овард, шумо ба вай амал кунед, гуфт. Ва тубайину, Қуръон баён, ҳадис Қуръонро баён мекунад. Бинобар ин баъзе уламо гуфтанд, ки Қуръон ба ҳадис муҳтоҷтар аст нисбати ҳадис ба Қуръон. Вақте ки ин сухан дар назди Имом Аҳмад гуфта шуд, гуфтанд, ки ман ба ин хел гуфтан ҷуръат намекунам, гуфтанд, лекин ҳадис баёнкунандаи Қуръон аст, гуфтанд. Ҳадис Қуръонро мефаҳмонад, тубайину баён мекунад муҷмалҳоеро. Аллоҳ таоло закот диҳед гуфт, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ки аз 40 гӯсфанд як гӯсфанд, аз 30 гов як гӯсолаи яксола, аз панҷ шутур як гӯсфанд, аз 25 шутур як шутури яксола гуфта баён карданд. Ва тадуллу алайҳ, Қуръон, ҳадис ба Қуръон далолат мекунад. Яъне чӣ? Яъне як чизе, ки Қуръон амр кардааст, ҳадисам омада ҳамона амр мекунад, яъне қувват медиҳад. Аллоҳ таоло гуфт: فصل لربك وانحر, барои розигии Парвардигорат намоз гузор, яъне намози ид, ва қурбонӣ кун, қурбонӣ кун баъди намози ид. Ва إن صلاتي ونسكي, намози ман, қурбонии ман, لله رب العالمين, барои Аллоҳ аст. Ҳадис омад, Пайғамбар صلى الله عليه وسلم қурбонӣ карданд бо феълашон, бо қавлашон, ба мардум қурбонӣ кунед гуфтанд, яъне далолат кард. Ҳадис ба суханҳои Қуръон далолат мекунад. Қуръон, масалан, дуздиро ҳаром кард, ҳадис ҳам омада, ҳадис ҳам ҳамин хел сухан кард, ки ба ҳаром будани дуздӣ далолат мекунад, яъне қувват мешавад. Бинобар ин, вақте ки уламоро мебинед, як масъаларо, ҳукмашро баён мекунанд, баъд далел аз Қуръон ва далел аз суннат мебиёранд, чунки суннат далолат ба Қуръон мекунад, яъне далолат ба он ҳукме, ки дар Қуръон омадааст, мувофиқат мекунад. Қуръон ҳаром гуфт, суннат ҳаром мегӯяд. Қуръон воҷиб гуфт, суннат воҷиб мегӯяд. Ва تعبر عنه, ҳадис аз Қуръон, яъне Қуръонро баён мекунад. تعبر عنه, عبر يعبر, عبر عما في نفسه. Арабо мегӯянд, ки عبر гӯяд, он чизе, ки дар дилаш буд, ҳамуна ба забонаш овард, яъне ки он чизе, ки дар Қуръон омадааст, ҳадис ҳамуна мегӯяд, ба мардум маълум мекунад. Масалан, як духтара пурсидед, ки ба фалонӣ хонадор мешавӣ? Сукут кард. Бале, сукуташ ҳам баъзеҳо мегӯянд, розигиш аст, лекин вақте ки бо забонаш мегӯяд, аллакай баёнтар шуд, возеҳтар шуд. Баъзе инсонҳо аз шумо розӣ ҳаст ё розӣ нест, бо аз шаклаш, аз нигоҳаш, аз рӯяш фаҳмида мешавад. Чӣ хеле ки саҳобо мегӯянд, ки агар Пайғамбар صلى الله عليه وسلم аз ягон чиз ғазаб кунанд, عرفناه في وجهه, мо дар рӯшон мефаҳмидем. Лекин агар ҳамон чизе, ки саҳобаҳо фаҳмиданд, бо Пайғамбар صلى الله عليه وسلم агар ҳамона бо забонашон ҳам гӯянд, бо возеҳтар мешавад. Яъне ҳадис Қуръонро баён мекунад. Ва عبرت عن فلان تكلمت عنه, аз номи фалончӣ гап задама, арабҳо عبرت عن فلان. Вақте ки гуфтанд, ки суннат аз Қуръон баён мекунад, яъне гуфти Қуръонро мегӯяд, сухани Қуръонро суннат мегӯяд, гуфтанд. Хоб, воқеан, суннат дуюмин асл аст. Мо далелро аз Қуръон мегирем ва аз суннат мегирем. Аллоҳ таоло ҳам моро ба ин амр кард: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Агар шумо дар як масъала кашокашӣ кунед, ҷидол кунед, байни шумо нофаҳмоӣ шавад, пас шумо ӯро ба Аллоҳу Расул баргардонед. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, агар шумо ба Аллоҳу рӯзи қиёма имон дошта бошед. Рад кардан ба Аллоҳ таоло, руҷӯъ кардан ба китобаш, яъне бозгашт ба китобаш, Қуръон, ва рад кардан ба Расулуллоҳ صلى الله عليه وسلم баъди вафоташон. Агар Пайғамбар صلى الله عليه وسلم зинда бошад, рафта аз Пайғамбар мепурсидем, ки ё Расулуллоҳ, ман ин хеле гуфтам, Умар ин хеле гуфт. Ҳазрати Умар вақте ки Убай ибни Каъб як қироат кард, Умар ғазаб карданд, гуфтанд, ки ту чӣ хонда истодаӣ? Пайғамбар صلى الله عليه وسلم ин сураро ба ман қироат кунониданд, ғайри он қироате, ки ту алон қироат кардӣ. Убай гуфт, ки ман Пайғамбар صلى الله عليه وسلم барои ман ин Қуръонро таълим додам. Баъд ду каса омаданд ба назди Пайғамбар صلى الله عليه وسلم. Ҳазрати Умар гуфт, ки ё Расулуллоҳ, ин Убай як қироате мекунад, ки он қироатро шумо ба ман таълим надода будед. Баъд Пайғамбар صلى الله عليه وسلم: اقرأ يا عمر, қироат кун, эй Умар, гуфтанд. Ҳазрати Умар қироат кард, гуфтанд, ки كذلك أنزلت, ҳамин гуна нозил шудааст аз ҷониби Аллоҳ таоло. اقرأ يا أبي, қироат кун, эй Убай, гуфтанд. Убай қироат кард. Пайғамбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки كذلك أنزلت, ҳамин гуна нозил шудааст. Ин Қуръон бо ҳафт забон нозил шуд, гуфтанд, яъне бо ҳафт лаҳҷаҳо, қироат мегӯянд ку, ҳафт қироати машҳур аст, ҳафт қироати саҳеҳ, се қироати шоз аст, умуман 10 қироат аст, 20 ривоят, дутагӣ ривоят дорад, 20 ривоят аст. Ҳофиз ибни, Ҳофизи Суютӣ мегӯянд, ки Аллоҳ таоло Мегӯяд, ки فاقرءوا ما تيسر منه, аз Қуръон ба қадри имкон хонед. Суютӣ гуфтиянд, ки قراءتها بعشر قراءاتها بعشرون رواياتها, яъне ба қадри имкон хонед, маънош бо 10 қироату бо 20 ривоят хондан аст, гуфтиянд. Ҳазрати Ҳофиз мегӯяд, ки ишқат расад ба фарёд ар худ зисони ҳофиз, Қуръон зибар бихонӣ бо 14 ривоят. Мақсад, ҳафт қироати саҳеҳ бо ду ривоятиш 14 ривоят мешавад. Ҳофизи Шерозӣ Қуръона ҳофиз буд, ғайри ин ки ҳофиз буд, бо ҳафт қироату 14 ривоят кати мехонд. Хоб, Аллоҳ таоло воқеан дар Қуръонам гуфт, ки Қуръон суннат баёнкунандаи Қуръон. Дар сураи Наҳл Аллоҳ таоло мегӯяд, ки وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. Мо ба ту зикрро нозил кардем, як маънош Қуръон, Қуръонро нозил кардем, то ин ки ту баён кунӣ ба мардум он чизе, ки ба онҳо нозил шудааст. Яъне мо Қуръонро ба ту нозил кардем, то ин ки ту Қуръонро ба мардум фаҳмонӣ. Яъне Қуръон ба ҳама фаҳмо нест, ҳама намефаҳмад. Ҳаст оятҳое, ки ҳама мефаҳмад. Аллоҳ таоло мегӯяд, ки واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, ба Аллоҳ таолоро ибодат кунед, ягона парастиш кунед, ба Аллоҳ таоло чизеро шарик набиёред, وبالوالدين إحسانا, ба падару модар некӣ кунед. Ина ҳама мефаҳмад. Лекин ҳаст оятҳое, ки олимҳо мефаҳманд, ё оё фалон масъала зери ҳамин оят медарояд ё намедарояд, ҳама намефаҳмад. Бинобар ин Пайғамбар صلى الله عليه وسلم вазифадор буданд, ки Қуръонро баён кунанд. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Дар сураи Нисо Аллоҳ таоло мегӯяд, ки Аллоҳ таоло барои ту ҳам Қуръонро нозил кард, ҳам ҳикматро нозил кард. Ҳикмат яъне суннат аст. Бинобар ин Шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ гуфтанд, ки сипас мо Аллоҳ таолоро васф мекунем ба он васфҳое, ки Пайғамбар صلى الله عليه وسلم васф карданд, чунки Қуръонро ҳадис васф баён мекунад, тафсир мекунад ва далолат ба он чизе, ки дар Қуръон омадааст, далолат мекунад ва Қуръонро баён мекунад. وما وصف الرسول به ربه من الأحاديث الصحاح, ва он васфе, ки Пайғамбар صلى الله عليه وسلم Парвардигорашро васф кардааст, من الأحاديث الصحاح, дар ҳадисҳои сиҳоҳ. Сиҳоҳ ҷамъи калимаи саҳеҳ, ҳадисҳои саҳеҳ. Таърифи ҳадис саҳеҳ медонед: ما رواه عدل تام الضبط بسند متصل وسلم من الشذوذ والعلة القادحة. Панҷ шарт дорад. Он ҳадисе, ки шахсони одил ривоят мекунад, зобит, зеҳнаш ба дараҷаи олӣ аст, ҳифзаш бо қувват аст, бо санади муттасил пайваст, кандашавӣ надорад ва ҳадис аз шозият ва аз иллати қодиҳа саломат монда бошад, ки дар шарҳи Мусталаҳулҳадис ина меёбед, ки мо як дарси комил дар бораи ҳадиси саҳеҳ шарҳ додагӣ ҳастем. Хоб, он ҳадисҳои саҳеҳе, ки дар он ҳадисҳои саҳеҳ, манзур аз ин ки аллакай ҳадисҳои заиф берун баромад. Мо Аллоҳ таолоро ба воситаи ҳадисҳои заиф намешиносем, бояд бо ҳадиси саҳеҳ шиносем. Бинобар ин Мусталаҳулҳадис лозим. Бубинед, шумо барои донистани илми ақида ба Мусталаҳулҳадис муҳтоҷ ҳастед. Барои чӣ? Барои он ки дар ҳадиси саҳеҳ Пайғамбар صلى الله عليه وسلم Аллоҳ таолоро чӣ гуна васф карда бошад, мо бояд ҳамон гуна васф кунем. التي تلقاها أهل المعرفة بالقبول, он ҳадисҳои саҳеҳе, ки аҳли маърифат қабул карда бошанд, яъне аҳли ҳадис қабул карда бошанд. Ягон олими наҳв омада ин ҳадис саҳеҳ гуфта боша, қабул нест гапи олими наҳв. Яъне бояд инҷо сухани аҳли ҳадис гирифта шавад, аҳли шаън, мутахассисҳои илми ҳадис бояд сухани онҳо қабул аст дар ин масъала, дар тасҳиҳу тадъиф, яъне саҳеҳ гуфтану заиф гуфтан. وجب الإيمان بها كذلك. Он ҳадисҳои саҳеҳе, ки дар он Пайғамбар صلى الله عليه وسلم Аллоҳ таолоро васф кардан, имон овардан воҷиб аст. Пайғамбар صلى الله عليه وسلم вақте ки Аллоҳ таолоро сифат кардан, васф кардан, ҳадис ки саҳеҳ аст, барои мо воҷиб аст, ки мо бояд ҳамон эътиқодро кунем. مثل قوله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا كل ليلة حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول: من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. Муттафақун алайҳ. Мисли қавли Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки Аллоҳ таоло, Парвардигори мо, ба осмони дунё. Осмони дунё на ҳамин осмоне, ки мо ба чашм мебинем, аммо осмони дуввум, севум, чорум, панҷум, шашум, ҳафтум мо намебинем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам диданд, баромаданд ва баъзе пайғамбарҳо диданд, лекин дигар инсонҳо наметавонанд барояд, барои он ки байни осмони якум ва осмони замин 500 солина роҳ аст, масофаи дур аст, махлуқ наметавонад рафта. Ва вақте ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламам рафтанд, Ҷибрил иҷозат пурсид, ки мо аз посбонҳои осмони аввал кушо. Гуфт: «Кӣ ҳастӣ?» Гуфтанд: «Ҷибрил». «Кӣ аст ҳамроҳат?» Гуфтанд: «Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳазрати Муҳаммад аст ҳамроҳам». Баъд барояшон кушод. Хоб, Парвардигори мо ба осмони дунё. Дунё аз калимаи наздик гирифта, дунувву наздик, барои он ки ин ба мо наздик аст, ин осмон ба мо наздик аст ва аз ҳама майдатарин осмон ҳамин аст. Бо вуҷуди ҳамин, бубинед, ки офтобе, ки аз замин ин қадар бузург асту замин дар назди офтоб мисли себ дар замин аст, он қадар офтоби калон дар пеши осмон чӣ гуна аст? Бо осмонам ҳамин як ҷое, ки чашми шумо қудрати дидан дорад. Ин осмон бениҳоят махлуқи азим аст ва ин осмон ҳар рӯз бо ҳар дақиқа васеъ мешавад. Аллоҳ таоло мегӯяд, ки мо осмонро офаридем ва инна ламусиун, ва мо осмонро ҳар рӯз васеъ мекунем. Ин хел осмон васеъ шудан мегирад то қиёмат. Бинобар ин аз ҳама савганди бисёре, ки Аллоҳ таоло қасам хӯрдааст дар Қуръон, ба осмон аст. Вассамаи ва ма банаҳа, қасам ба осмон ва қасам ба он зоте, ки осмонро офаридааст. Чандин маротиба мегӯяд, ки шумо ба осмон назар кунед. Фарҷиил басар, бо чашмат дубора нигоҳ кун. Ҳал тара мин футур, оё дар осмон ягон айб меёбӣ? Мақсад, воқеан осмон аз ҳама бузургтарин махлуқе, ки инсон бо чашмаш мебинад. Арш бузургтарин махлуқ аст, лекин мо намебинем. Осмони дуввум бузургтар аст аз осмони якум, ма намебинем. Ягона махлуқи азимтарине, ки мо мебинем, осмон аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки Аллоҳ таоло ба осмони дунё мефарояд. Яъне ин фаромадани Аллоҳ таоло хос, сифати хоси Аллоҳ таоло ҳаст, ба фаромадани махлуқҳо монанд нест. Ин ҳадиса Шайхулислом Таймия раҳматуллоҳ алайҳ овард. Ин ҳадис дар Саҳиҳи Бухорӣ, Муслим аст. Ибни Батута, чӣ хелеги гуфтем, ба Шайхулислом Таймия дар сафари риҳлаташ ба сӯи Димишқ туҳмат мекунад. Мегӯяд, ки Шайхулислом Таймияро дидам, Шайхулислом куна, мегӯяд. Аслан баъзе олимҳо гуфтиянд, ки баъзе бародарҳо гуфтиянд, ки ҳамин Шайхулислом гуфтанат Ибни Таймияро дили одамро меранҷонад, гуфтиянд. Имоми Ҳофиз Ибни Ҳаҷар дар мадрасаи Шайхулислом ба воя нарасиданд, яъне дар ақидаи Шайхулислом 100% нестанд Ҳофиз Ибни Ҳаҷар. Лекин дар масъалае, ки як вақте касе гуфт, ки касе агар Ибни Таймияро Шайхулислом гуфт, кофир аст, гуфт, зиёда аз 30 нафар ё 60 нафар, аз ба хотирам не, рад заданд. Яъне касе, ки Ибни Таймияро Шайхулислом мегӯяд, кофир намешавад, гуфта рад заданд. Аз ҷумла Ҳофиз Ибни Ҳаҷар гуфтанд, ки воқеан Шайхулислом Таймия шайхун фил ислом аст, шайхе дар ислом аст. Агар ягон амале намекард, ғайри ҳамин Ибнилқайимро тарбия мекард, ӯ шайхул ба лақаби Шайхулислом сазовор буд. Баъзеҳо мегӯянд, ки агар ҳеҷ кор намекард, як китоби Минҳоҷусунна мехонд, ба лақаби Шайхулислом сазовор мешуд. Шумо Минҳоҷусуннае хонед ё дилхоҳ китобҳои Шайхулисломро хонед, китоби дигар каса хонед, муҳтавое, ки китоб дорад, як одами одил, ҳамин Минҳоҷусунна як кофир таҳқиқ кардагӣ аст. Таҳқиқ яъне чи? Як китоби махтутота мегиред, дастнависа, ҳамуна аввал ҳуруфаша мечинед ба компютер, китоб ба чоп тайёр мешавад. Баъд ибораҳоша дуруст мекунед, мехонед, ҳамон чиза дигар нусхаҳо кати қиёс мекунеду ҳамуна саҳеҳ карда, ҳошияҳо мемонед, мақсад, ягон иловаҳо менависед. Ҳамин як одами кофир кардагӣ аст. Ба Шайхулислом бисёр санои бузург мегӯяд, ки илме, ки Шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ доранд. Бинобар ин ҳатто Бадриддини Айнӣ, мазҳабаш ҳанафӣ ҳаст, соҳиби китоби Умдатулқори, шарҳу Саҳиҳ Бухорӣ, ваям рад мезанад, мегӯяд, касе Шайхулислом Таймияро Шайхулислом гуфт, кофир намешавад, гуфта. Хулоса, мақсад ин аст, ки душманонашон Ибни Таймия мегуфт, Шайхулислом намегуфт, албатта. Хоб, Ибни Батута мегӯяд, ки Ибни Таймияро дидам дар масҷиди Димишқ, дар рӯзи ҷумъа хутбаи ҷумъа мехонд, дар болои сеюми минбар буд. Гуфт, ки Парвардигори мо нозил мешавад, كنزولي هذا, монанди ин фуромадани ман, гуфта, як зина аз болои минбар фуромад, мегӯяд. Ва ин дурӯғи маҳз аст, барои он ки Шайхулислом Ибни Таймия раҳматуллоҳ дар ҳаёташон ягон маротиба хутбаи ҷумъа хондагӣ нестанд, барои он ки имом хатиб набуданд, расмӣ имом хатиб набуданд дар ягон ҷо, барои он ки душманҳо ҳамеша ба султонҳою ба подшоҳҳо танқид мекард ва амирону подшоҳҳо ба Шайхулислом вазифа намедод ва Шайхулислом ҳоҷат ба вазифа надоштанд ва вазифаро талабам намекарданд. Ҳоло ҳамин вазифаҳоро аслаш Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, касе ки вазифаро талаб кунад, Аллоҳ таоло ёрдам намедиҳад. Яъне мансаб ё вазифаи талаб кунед, мана имомхатиб кун, мана қозӣ кун, мана муфтӣ мон гуфта, агар ба амирҳо ришва диҳед ё ба наздиконаш ришва диҳед ё ба дигар ёру дӯстотон, ки мана вазифа гиронте, Аллоҳ таоло ёрӣ намедиҳад. Як одам омада: «Ё Расулулло, маро ҳам раиси шаҳр монед, чӣ хеле ки фалониро раиси шаҳр мондед, амири шаҳр таъин кардед». Гуфтанд, ки мо ин вазифае ба он касе ки талаб мекунад, намедиҳем. Гуфтанд, касе ки ин вазифаи талаб кунад, ёрӣ дода намешавад аз ҷониби Аллоҳ таоло. Мана бубинед ҳоли онҳое ки ҳама вазифае мехӯранд, ҷомеаро ба кадом ҳолат оварда расониданд. Ҳама вазифа пул ба фурӯхта шудагааст, пасттарин вазифаҳоам нарх дорад. Наузу биллоҳ, чӣ ҷомеае ба дунё омад, пайдо шуд? Мо ин вазифаро намедиҳем бар он одаме ки талаб мекунад. Субҳаналлоҳ, як олим вақте ки имоми масҷиди Қубо таъин мешавад, масҷиди Қубо масҷиди соҳиби фазлу шараф аст. لمسجد أسس من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Аллоҳ таоло ба масҷиди Қубо сано гуфт. Вақте ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Мадина омаданд, аввалин коре ки карданд, дар Қубо масҷиди Қуборо сохтанд. Масҷиди Қубо фазлу мартаба дорад. Як олим ба масҷиди Қубо имом таъин мешавад, имомхатиб таъин мешавад. Дар як барнома ровии барнома мепурсад, ки ҳамин чӣ хел шуд, мақсад, чӣ хел шумо ба он ҷо имом таъин шудед? Гуфт, ки хай, мактуб омад, ки ту имоми масҷиди Қубо шудӣ. Баъд чӣ кор кардӣ? Гуфт: хай, хеста саҷда кардам, барои он ки ин мансаби Пайғамбар аст. Аслан имоматӣ кардан, яъне ин мансаби ҷалил аст, модоме ки, яъне, ба ҳаққаш иҷро кунед, талаб кардагӣ набошед, пора дода имомхатиб шудагӣ набошед. Хуб аст, илм дошта бошед, сазовор бошед, ин неъмат аст аз ҷониби Аллоҳ таоло. وجعلنا للمتقين إماما. Бандаҳои неки Худо дуо мекунанд, ки моро ба шахсони ба тақво имом гардон. Яъне имоми на фақат масҷиду намоз, имом дар ҳама амалҳо, пешво гардон. Баъд саҷда кардам, гуфтам. Баъд гуфтанд: чӣ хел шуд? Гуфтанд, ки инҷо як сухани аҷоиб гуфт: ман имоматӣ ва вазифаро ҳатто аз Аллоҳ таоло ҳам напурсидам. Барои чӣ? Барои он ки умуми қавли Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам далолат мекунад, ки касе ин вазифаро талаб кунад, Аллоҳ таоло ёрӣ намедиҳад. Нагуфтааст, ки аз кӣ талаб кунад. Бинобар ин ман мутлақо, гуфт ҳамон олим, аз Аллоҳ таолоям вазифа напурсидам, мансаб, аз халқашам напурсидам. Субҳаналлоҳ, иҷтиҳоди, яъне, аҷиб. Аз Аллоҳ таолоам напурсидам вазифа. Аз Аллоҳ таоло пурсед: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار гӯед, он дуоҳое ки омадааст бигӯед, лекин мансаба напурсидам, мегӯяд, чунки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам: касе пурсад, ёрӣ дода намешавад, гуфтанд. Хулоса, Шайхулислом Таймия мансаб надоштанд, вазифа надоштанд ва гуфтанд, ки المنصب والولايات لا يجعل من ليس عالما مجتهدا عالما مجتهدا. Мансабу вазифаҳои олиме ки олим нест, одаме ки олиму муҷтаҳид нест, олиму муҷтаҳид намекунад. Як одами бесавода гирему имрӯз муфтӣ монем, вай маънои инро надорад, ки олим будааст. Мансаб вай олим намекунад. Барои олим шудан меҳнат кардан. Бигузор мансаб надорад, лекин илм дошта бошад. Ин Ибни Батута мегӯяд, ки Ибни Таймияро дидам, ки дар масҷиди Умавӣ, масҷиди бузургтарин, ки ҳазорҳо сол пештар сохта шудааст ва ҳозир ҳам вуҷуд дорад, дар ҳамон масҷид дар рӯзи ҷумъа баромад мекард. Мегӯяд, аввалиш ин ки Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ ягон маротиба хутбаи ҷумъа имоматӣ кардагӣ нестанд. Дуввумаш ин ки вақте ки Ибни Батута вориди Димишқ шуд, Шайхулислом Ибни Таймия раҳматуллоҳи алайҳ дар зиндони қалъа қарор доштанд, яъне дар маҳбас буданд. Чӣ хел шахсе, ки дар маҳбас аст, ба мардум ҷумъа мехонад? Ин туҳмати маҳз буд. Ва ҳеҷ гоҳ Шайхулислом намегӯянд, ки نزولي نزول Аллоҳ таоло كنزول هذا, монанди нозилшавии ман. Ин мушаббиҳаҳо ин хел мегӯяд. Шайхулислом мушаббиҳа нестанд, муҷассима нестанд, чӣ хеле ки инсонҳо туҳмат мекунанд, балки Шайхулислом он чизе, ки дар Қуръону суннат омадааст, ҳамона худаша мегӯянд, ташбеҳ намекунанд, ба Аллоҳ таоло ҷисм исбот намекунанд, сифатҳои Аллоҳ таолоро ба сифатҳои бандаҳо монанд намекунад. Аллоҳ таоло ба осмони дунё нозил мешавад ҳар шаб, вақте ки сеяки охири шаб боқӣ мемонад. Шаба ба се тақсим кунед, баъди азони шом то азони бомдода чанд соате ки бошад, сеяки охираш, ҳамон вақте ки Аллоҳ таоло мефурояд. Фуромадание, ки ба азамату ҷалолату бузургии Аллоҳ таоло лоиқ аст. Фуромадани Аллоҳ таоло ба фуромадани бандаҳо монанд. Асли онҳое, ки ин ҳадисҳоро инкор кардан, ин ҳадис дар Бухорӣ, Муслим аст, ҳадиси саҳеҳ аст, ғуборе надорад. Асли онҳое, ки инкор карданд ин гуна ҳадисҳоро, Аллоҳ таолоро ба халқ аввал монанд карданд. Гуфтанд, ки Аллоҳ таоло агар ба осмони дунё фурояд, арш холӣ мемонад ку, ҳолон ки Аллоҳ таоло дар бораи арш аст. Чӣ мешад ин? Баъд замин, ки доира шакл ҳаст, Аллоҳ таоло, масалан, сеяки шаби Аврупо аз сеяки шаби Осиё фарқ дорад. Кишварҳо, ҳатто Россия бинед, аз ҷиҳати калониш бениҳоят, дар баъзе ҷоҳош бомдод аст, дар баъзе ҷоҳош хуфтан аст, фарқ мекунад. Мақсад, чӣ хел ин хел бошад, Аллоҳ таоло 24 соат дар осмони дунё ҳаст. Ҳамаи ин чизҳо аз куҷо пайдо шуд? Вақте ки Аллоҳ таолоро ба махлуқ монанд кард. Аллоҳ таоло мегӯяд, ки ليس كمثله شيء, монанди Аллоҳ таоло чизе нест. ولم يكن له كفوا أحد, чизе ба Аллоҳ таоло баробар нест. Аллоҳ таоло ҳар сеяки шаб мефурояд, арш аз Аллоҳ таоло холӣ намемонад. Ин аст Аллоҳ таоло буданаш. Барои он ки агар арш аз Аллоҳ таоло холӣ монад, Аллоҳ таоло ҳам мисли махлуқ мешавад. Бинобар ин Аллоҳ таоло зоте аст, ки он сифатҳое, ки Аллоҳ таоло дорад, махлуқҳо надоранд. Хулоса, сеяки шаби охир мебарад. من يدعوني فأستجيب له, ки маро ибодат мекунад, ман ибодати ӯро қабул мекунам. Дуо ду хел мешавад: дуои талаб ва дуои ибодат. Дуои ибодат чи аст? Вақте ки шумо субҳаналлоҳ гуфтед, инам дуо ҳаст. Яъне шумо вақте ки астағфируллоҳ гуфтед, ин дуои масъалат аст. Шумо аз Аллоҳ таоло як чи пурсидед: Парвардигоро, гуноҳи маро мағфират кун. Ин дуои масъалат аст. Вақте ки субҳаналлоҳ гуфтед, ин дуои ибодат аст. Дуои ибодат чи? Дуои ибодат ҳам масъалат аст, фақат бо забони ҳол, на бо забони мақол. Мақсудатон чӣ буд аз субҳаналлоҳ? Аллоҳ таоло пок аст, гуфтед. Бо ин калима шумо мехоҳед ба Аллоҳ таоло наздик шавед, мехоҳед Аллоҳ таоло шуморо дӯст дорад, мехоҳед Аллоҳ таоло шумо аҷр диҳад, мехоҳед Аллоҳ таоло шуморо талабу дархостҳоятонро диҳад, шуморо хушбахт кунад, муваффақ кунад. Яъне инам дуо ҳаст. من يدعوني, ки маро ибодат мекунад. Дуо дар луғат, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, ки الدعاء هو العبادة, дуо ин ибодат аст. Ки маро ибодат мекунад, فأستجيب له, ман ибодати ӯро ба даргоҳам қабул мекунам, гуфт. ومن يسألني فأعطيه, ки аз ман чиз мепурсад: илм, ризқ, ҳидоят, роҳи рост, фарзанд, зан, шавҳар, ки чӣ мепурсад аз ман, ман медиҳам, мегӯяд, ваъда дода истодааст. ومن يستغفرني فأغفر له, ки аз ман мағфират мепурсад, ман гуноҳи ӯро мағфират мекунам. Бубинед, онҳое, ки ин ҳадисро таъвил мекунанд, мегӯянд, ки Аллоҳ таоло намефурояд сеяки шаби охир, фаришта мефурояд, мегӯяд. Фаришта фуромада ҳамин хел мегӯяд: ки маро ибодат мекунад, ман қабул мекунам. Ки аз ман ягон чӣ мепурсад, ман медиҳам. Ки аз ман ба гуноҳаш мағфират мепурсад, ман гуноҳашро мағфират мекунам. Магар фаришта ҳамин хел мегӯяд? Муттафақун алайҳ. Муттафақун алайҳ яъне чӣ? Бухорӣ ва Муслим дар ривояти ин ҳадис иттифоқ карданд. أعلى الصحيح ما عليه اتفقا. Олитарин ҳадиси саҳеҳ он ҳадисе, ки имом Бухорӣ ва Муслим дар ривояти он иттифоқ карданд, яъне ҳам Бухорӣ ривоят карда дар Саҳеҳи Бухорӣ, ҳам Муслим. Баъди ин сони он ҳадисе, ки Бухорӣ ривоят кардасту Муслим не, фақат дар Бухорӣ аст. Баъди ин сони он ҳадисе, ки Муслим ривоят кардасту Бухорӣ не. Хоб, ин ҳадис дар бораи сифати нузул буд. Ин ҳадис далолат мекунад, ки Аллоҳ таоло нозил мешавад, на ба монанди нозилшавии махлуқҳо. Мо намедонем кайфияти нозил шуданашро. Аллоҳ таоло нозил мешавад, ин маълум аст, барои он ки дар Қуръонам хабар додааст, дар ҳадисам хабар додааст, ки Аллоҳ таоло нозил мешавад, лекин кайфияташро нагуфтааст. Чӣ гуна нозил мешавад, нагуфтааст. Кайфияташ маҷҳул аст, нузулаш маълум аст. Имон овардан ба нузули Аллоҳ таоло воҷиб аст. Суол кардан, ки чӣ гуна нозил мешавад, бидъат аст. Ва ин ҳадис далолат мекунад, ки Аллоҳ таоло дар осмон аст, дар боло аст. Модоме ки ба осмони дунё фарояд, аслан ҷояш дар боло аст. Хоб, وقوله صلى الله عليه وسلم: لله أشد فرحا بتوبة عبده من أحدكم براحلته. الحديث، متفق عليه. Пайғамбар صلى الله عليه وسلم дар дигар ҳадис гуфтанд, ки Аллоҳ таоло хурсандтар мешавад аз он шахсе, ки тавба кардааст ба гуноҳаш хурсандтар. Ин ҳадис аслаш ҳадиси дароз аст. من أحدكم, аз якеи шумо, ки من أحدكم براحلته, бо роҳилаш, яъне бо шутуру аспаш дар як сафаре буду. الحديث гуфтанд. الحديث яъне إلى آخر الحديث як маънош. Як маънош الحديث яъне اقرأ الحديث, ҳадиса то охираша хон, гуфтаи гап. متفق عليه. Ин ҳадисам дар Саҳеҳи Бухорию Муслим аст. Асли ин ҳадис чӣ хел аст? Пайғамбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки як одам шутурашро дар биёбон гум мекунад. Биёбон ҷое, ки аз ин тарафаш чӯли Қазоқистон ҳаст. Ҳамонҷо бисёр одамҳо вафот кардаги аст дар зимистонҳо, алалхусус, яъне ях кардагӣ аст биёбон. Агар зоди инсон, тӯшаи инсон тамом шавад ё роҳилаш набошад, маркабаш набошад, аспаш набошад, шутураш набошад, эҳтимол аст, ки намебарояд ба соҳил, ба берун набаромада вафот мекунад. Як инсон, Пайғамбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки омад ба зери як дарахте фаромад аз шутурашу, ба пушт хоб кард. Камтар хобаш бурд, ки мехезад, ки шутураш нест ва ҳама обу таомаш дар болои шутураш буд. Баъд диданд, ки тамоми атрофа дид, ҳамвор нест шутур. Ҳамвор, ҳамвори бениҳоят, биёбони ҳамвор, ки мақсад чандин километрҳоро дида мешавад. Агар давида одам шутураша ба кадом тараф мерад, рафту ба тарафи машриқ равад, шутур дар тарафи мағриб рафта бошад, дурусттар дур мешавад аз шутураш. Ба мағриб равад, шояд шутур ба машриқ рафтааст. Ҷануб, шарқ, куҷо равад, шутур ба чашм наменамояд. Баъд ноумед шуд, ноумед шуд ҳам аз шутуру, ҳам аз ҳаёти дунё. Гуфт, ки дига акун тамом, аз ин дунё вафот мекунам, гуфту ба ҳамон зери дарахт омаду ба пушт хоб кард. Ба ҷои ин ки худро ба чор тараф зада, монда карда, барвақттар ба як машаққат вафот кардана, ҳамин ҷо вафот мекунам, гуфту ба пушт хоб рафт, чашмонашро пӯшид. Як вақте шуд, ки як аз ҷош мехезад, ки шутураш дар пешаш истодааст. Аз хурсандиш аз ҷояш давида хесту, аз нухтаи шутураш қаппиду, ба осмон нигоҳ карда гуфт, ки اللهم أنت عبدي وأنا ربك. Парвардигоро, ту бандаи ман ва ман парвардигори ту ҳастам. أخطأ من شدة الفرح. Пайғамбар صلى الله عليه وسلم аз шиддати хурсандӣ хато кард. Хато карда гуфт, ки Парвардигор, ту бандаи ман, ман парвардигори ту гуфт, ба ҷои он ки гӯяд, ки ман бандаи туи, ту парвардигори ман гӯяд. Оё мо ҳамина такфир мекунем ё не? Кӣ мегӯяд? Охир хато кард. Ин далолат мекунад, ки такфир шарту шурут дорад. Яке аз шартош вай як одам, устод, савол: як одам гуфтааст, ки Парвардигоро, ту бандаи ман, ман худои ту гуфтааст, ҳукмаш чи аст? Тамом, вай кофир. Охир ин хато кардааст, أخطأ من شدة الفرح, яъне қасдан нагуфтааст. Ин далолат мекунад, ки яъне такфир кардан шарту шурут доштааст. Ҳафта шарт дорад. Якташ, яъне хато набошад, яъне хатогии забон, ӯ қалб бо қалбаш нагуфтааст. Ё ки чӣ хеле ки яке аз шартош мукраҳ набошад, إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Аллоҳ таоло, ки магар он касе кофир намешавад, ки أكره, маҷбур карда шавад ба гуфтани сухани куфр, وقلبه مطمئن بالإيمان, қалбаш пур аз имон аст. Забонаки Ҳубал аъло гуфт, Ҳубал бузург аст гуфт, Аллоҳ бузург не, Ҳубал бузург аст гуфту, лекин қалбаш пур аз имони ба Аллоҳ таоло аст. Аз заби маҷбуран барои кушта нашудан ҳамин гапа гӯяд, Аллоҳ таоло гуфт, ки кофир намешавад. إلا من شرح بالكفر صدرا. Лекин он одаме ки ولكن من شرح بالكفر صدرا, он одаме ки ба куфр дилаша кушояд, яъне бо қалбашам ҳамон гапа гӯяд, вай сони кофир мешавад. Хулоса, ҳамин банда бениҳоят хурсанд шуд. Хурсанд шудан ин лаззати қалб аст, хурсандӣ лаззати қалб аст, яъне бениҳоят хурсанд шуд. Ин ҳадисро Пайғамбар صلى الله عليه وسلم ҳамчун мисол оварданд ва гуфтанд, ки агар бандаи Аллоҳ ба гуноҳаш тавба кунад, Аллоҳ таоло аз ҳамон одаме, ки шутураша ёфта хурсанд шуд ку, аз вай дида хурсандтар мешавад. Чӣ гуна мо ина гӯем, ки не, Аллоҳ таоло хурсанд намешавад гӯем? Пайғамбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки Аллоҳ таоло хурсандтар мешавад аз вай одама. Лекин мо медонем, ки хурсандии Аллоҳ таоло ба хурсандии ин банда монанд нест ва Аллоҳ таоло ба ин хурсандӣ ҳоҷатам надорад. Аллоҳ таоло хурсанд мешавад, гуфтанд Пайғамбар صلى الله عليه وسلم. Ҳамин гуна мо ҳам тафсир мекунем. Хоб, иншоаллоҳ, боқимондаи ҳадисҳоро дар дарси оянда иншоаллоҳ шарҳу маъно мегӯем. الله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.